Мотор да. Автомат. Автомат. Кондиционер, люк. Хуб, газ, бензин. Газ, бензин, яксола ҳуҷҷат. Чанд сум? Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем. Мерседес Зайчик. Зайчик. Мана ба бозори шаҳри Душанбе бародар барои савдо овардааст. Мана бо хоҳиши бародар мана ба навор гирифта истодаем барои подписчикои канал. Ҳама марка мошинора кӯшиш мекунем, ки ба навор бигирем. Мерседес Зайчик. Як бутин тарафҳоро, ҳамаи тарафи мошина ба навор мегирем. Салони Мерседес бигирем. Хоб, мерам ҳамаша майда майда. Хоб, мана коробка автомат. Хоб, мана руловой система, торпеда. Хоб, скамейкои пеш, скамейкои пеш, скамейкои ақиб. Медонӣ, додар, чӣ кор кан дар кор? Ҳамун номрои мо дар таги ҳамун видео аст. Сразу савдо кардӣ, занг биза, як минут кнопка меҷиқемш, тамом ку. Додарҷон, коми пускай оли бест, оли бест. Не, не, намеяй. 99 сол. Хуб, 99 сол. Мотор д. Мотор да. Автомат. Автомат. Кондиционер, люк. Хуб, газ, бензин. Газ, бензин, яксола ҳуҷҷат. Чанд сум? Ана 50 савдо мешавад. Боз муомила мешавад. Боз муомила мешавад. Номери телефон? 900 900 65 65 05 50. 05 50. Генерал Раҳмат. майор Умедҷон Ақназаров. Саломат бош, занг мезананд, муомила. Мерседес мана сечка, Мерседес сечкаи Караван объёмный. Хоб, мана, хоб, тарафҳои мошина ҳамаша нағз ба навор мегирам. Ҳамаша бинависни ки. Таға баъд чақчақ мекунем, ма ба навор бигирам. Мана сечка объёмный, Мерседес сечка Караван. Хоб. Автопилот, чорта электро. Ира Германия. Мерседес сечка Караван, made in Германия, а? Моторш Германия. Камера кесем. Салони ози мошинама, мана руловой система. О, мана скамейкои пеш, скамейкои ақиб, ҳама бад нест. Ҳастаяни мошин хуб. Хуб, тағои ком выпускай? 2000-ум. Сечка Караван. 2000-ум. 2000-ум. 36 документ, яксола. Яксола документош ҳаст. Документ яксола. Газ, бензин? Бензини холи. Бензини холи. Объёми мотор? Ду. Ду. Чанд сум? Ира 50 та гуфтем, бо арзон мешава. Муомила мешавад. Муомила мекунем. Номери телефон? 919 919 22 22 44 44 00. 00. Тамом. Раҳмат, саломат бош, занг мезананд, муомила кунед. Шир, саломат боше, ҷон тагар. Ай, бародарам Астраҷӣ барои савдо мана ба бозори шаҳри Душанбе овардааст. Мана ба навор мегирем, хоҳиш кардам, ки ба интернет партош. Тарафҳои мошина ман оҳиста оҳиста дар шелай салон шабанавор бигирам. Салон шаб. Хоб, ана Астраҷира салонаш чӣ чизо ки дошта бошам, ман ба навор мегирам. Скаминкои пеш, ақиб. Додарҷон, ком выпускай? 98. Выпуски 98. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷат надорад, 30 000 сомон. Хоб, объёми мотораш чанда? 1,6 16. 1,6 16. Хоб, газ, бензин? Бензини холӣ. Бензини Мошини нозада. Нозада. Хоб, 30 000 боз муомила мешавад. Номери телефон? 900 900 04 04 33 33 33. 33. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунем. Мерседес мана. Класс. Сечка. Хоб, мана чихел бо ранги бисёр ранги молодёжный вазеб. Хоб, мана ба навор мегирам тарафҳои Мерседес. Шумо аз аҳамият бикунем, бисёр мошини хушрӯ. Рости гап, ҳамин цвет худам намаъқул шуд. Тарафҳои мошина мо ба навор мегирам. Хоб, заодно ина мотори мошин. Салонш дар элай. Мана салони мошина як ба навор мегирам. Мана коробка автоматик, рулевой система, мана торпеда, мана полику, скамейкои пеш, мана скамейкои ақиб. Ком выпускаешь? 2004. 2004. Коробка автомат D плюс. Ага. Объёми мотор? Объем мотор 2. Д. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош як сола. Газ, бензин? Газ, бензин, евро 4. Чанд сум? Мира 70 аш мегем, бо арзун. Қизи харидорӣ кунам, муомила мешавад. То 65, 65 мекунем. Номери телефон 904 41 70 05. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунем тағоё. Иншолло харидорӣ мекунем. Бачако хоҳиш карданд, ки БМВ ба навор бигӣ. Мана мо ёфтем а як кунҷи бозор БМВ, нисбатан нархаш арзонтар. Мана ба навор гирифта истодам. Он чи ки хоҳиш кунанд, хоҳишоншон мо иҷро мекунем. Мана БМВ додарам барои фурӯш ба бозори шаҳри Душанбе овард. Дар шела. Хоб, салоншо ҳозир ба навор мегирам. Мана салони БМВ. Хоб, рулевойтар педа, мана скамейкои пеш. Хоб, мана скамейкои ақиб. Худодарҷон, ком выпускай? 91. Выпуски 91. Бале. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош ҳаст. Яксола ҳуҷҷат дорад. Хоб, газ, бензин? Евро 4. Объёми мотор? 1,8. 1,8. Чанд сум? 16 000 сомон. Хуб. Бо як чиз Агар муомила қизи харидорӣ кунам, муомила Бале, меш. бале, бале. Номери телефон? 907 907 39 39 65 15. 65 15. Бале. Раҳмат, саломат бош. Занг мезанам, муомила кун, иншолло харидорӣ мекунам. Автомашинаи 099, и российский мошино ана. Хуб, мошини made in Россия. Мана, додарам барои савдо ба бозори шаҳри Душанбе овардааст. Хуб, хоҳиш кардам, ки мана ба навор бигир, дар интернет партош. Хуб, мана ма ҳамаи тарафи мошина, хуб, ба навор мегирам. Хуб, ҳоле ай пеш сар мекунам, баъд ақл. Ози тарафи чапшам ма тушро бигирам. Хуб, мошинча, мошинчаи қоматш рост, шуро. Хуб, номрош 5999. Хуб, салон шози ма як салони мошина. Хуб, мана рулевой система, торпеда. Хуб, магнитофон дора салонда. Боз чӣ дора? Мошини тоза, ака. Не, бисёр мошинчаи хушроб, маъқул. Ҳар хати иншолло мошина мехарам. Мана скамейкаҳои пеш, скамейкаҳои ақиб. Мошинча состояние ш бисёр хушрӯ. Хуб буд, додарҷон. Ина моторша зад, но мотори мошин ина нағз, аҳамият битен шумо, мотор расход надора. Аллакай худиш аккумуляторш нав. Хуб, ком выпуск ай, додарҷон? 2003. Ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат. Газ, бензин? Бензини холӣ. Хуб, моторш чанд даира? Як шаши простой, а инжектор. Хуб, чанд сум? Қизи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад. Номери телефон? 906 35 39. Раҳмат, саломат бошен. Занг мезанам, муомила кунен, иншолло харидорӣ мекунам. Э, ман ҳам маърифӣ кам, ҳам съёмка ш кам. Манам ба бозори шаҳри Душанбе Опел Зефира, Опел Зефира и додарам барои савдо овардааст. Хоҳиш кардам, ки мана интернет партош. Мана ма тарафҳо мошина. Додарҷон, тарафош дарамашконҷон, тарафҳои мошина аввал. Мана салони мошина, салони мошина ба навор мегирам. Скамейкаҳои пеш, қиб. Ком выпуск ай, додарҷон? Ком выпуск ай? 2006. Ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат ане. Газ, бензин? Бензин. Объём и моторш чанда? 1,8 ане. Чанд сум? 60. Аз боз муомила мешава? Мешавад. Номери телефон? 904 16 47 77. Раҳмат, саломат бош. Занг мезанам, муомила.